шашбаяки Navik MC vs Xeze 2020 ҷош проблема мешавад. гонорари Xeze 2020 12000 сомона ташкил метиҳад. 40 мухлиси Xeze да берун мемона. агар барона судя монан овоз шуда Xeze 2020 медода. Navik бой мета довар ноҳақ судик мекуна ҳамрӯз. иқдоми нав ай спонсори мо Parimatch. дар силкаи зери видео буда даромада регистратсия кӣ дар 50 сомон ставка кӣ дар дилхоҳбозӣ ва ҳар ҳафта дар розыгриши дастмонаки замонавӣ, наушникҳои беспроводной ва шоҳ ҷоиза Samsung A71 иштирок кӣ. Заряжай на лето с Parimatch. салом тамошобинон, подписчикон ва меҳмонони канали Бехайп. муддати тӯлонӣ набудем, бароям бахшиш мепурсем ай ҳамаи шумо ва миннатдорем ки то ҳозир бо мо ҳастед. барномаи бетараф ай канали Бехайп, яъне мо тарафи ҳеҷ каса намегирем ва мавзӯи аввалини барномаи бетараф, мавзӯи ки ҳозир ҳама қариб дар бораш гап зада, шашбаяки Navik MC vs Xeze 2020. мақсад чӣ хай батл мешава ё не, ба мухлис ё бемухлис, дагиҷо кай, чӣ хе, нархи билет, ҳама амира тақрибан чӣ хе мешава, ай нуқтаи назари худам дар шумо мефаҳмонам. пешакӣ Navik чикор кард, хекаду хекад, ҳамаира метавоне, ҳамаи предисториёра метавоне ай дигар каналҳо ва ё ин ки тавсияи ма ай канали Тоқи ТВ дуроен тамошо кунед. мезгарем проблемаи шашбаяк да. саволи асосии батли шашбаяк мешава ё не? ай 100% 60 ба 40 яъне намешава, 60% намешава ва 40% мешава. сабабҳо чӣ ба намешаванд? сабаби аввалин, Navik гонорара сари вақт намеёвад. дуюм, судиёҳо шояд розӣ нашаванд. сеюмаш, ҷош проблема мешавад. чорумаш, вақташ ба дига сана гузаронда мешава. панҷум, ба мухлис гузаронда намешава ё ин ки нархи билет қимат мешава. ва шашумаш, худаш номи ҳамии батл шашбаяк таърих шоида. 40% ки мешава, просто чикор кардан дар кӯрае ки барои ҳамин батл бишава, не ки 40% ҷора кати судиё ва гонорар сари вақт аниқ кардан ай тарафи Navik MC ба бачаҳои Xeze 2020. ана ки мерем тасаввур мекунем ки батл мешава ва агар шава чӣ хе мешава. нашиданша худтон хулосатона бирорем. тасаввур мекунем ки батли шашбаяк мешава. числош аниқ шид, ҷош аниқ шид, вале шояд ки ҳамин масъалаи ҷош ба бачаҳои Xeze 2020 маъқул нашава. гонорара Navik MC меёва ва чӣ хеле ки пешакӣ гуфтем, ё ки ҳама медонам уже нархи гонорари Xeze 2020 12000 сомона ташкил метиҳад, вале то ҳозир нархи билет номаълум аст. наворе биромад ба наздикӣ ки шахер мега ки мо дар 6000 сомон мухлис медорем. не ки пешакӣ чӣ буд? пешакӣ гап ҳамин буд ки мо 100 нафар мухлиси Xezera медорем. яъне агар билет 100 сомонӣ шава, ки ин минимум ба фикри ми батлда билет 100 сомон мешава, дар 6000 сомон 60 мухлис медорад, уже 40 мухлиси Xeze да берун мемона ва ё ба пули хичон медороянд. яъне нархи билет ба фикрам гапу чапи нархи билет уже рафтаист. барои чи ай 100 сомон арзонтар шида наметавона нархи билет, барои ки ай силкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед, дар 50 сомон ставка кунед ва ҳар ҳафта дар розыгриши Samsung A71 ва як гала чизи дига иштирок мекунед. ин рекламамон буд. мегзарем далши. ва бо чӣ хеле ки шахер дар навори худаш мега, ҳамун 60 билет, ҳамун 6000 сомонда ки билет мегиранд, ки ҳоли нархи билет номаълум аст, шояд 100 сум боша, шояд 200 сум боша, бо як бор дига такрор мекунам, чанд билете шава дар 6000 сомон, ҳаваям ба мухлисот тавассути чӣ хел бозие тақсим карда мешава, яъне дар уҷам рандомно выбират мекунанд мухлиса. мақсад ай тақдир насибтон мебинед мухлисои Xeze 2020. масъалаи дигар, судиёҳо. ҳафтаи гузашта дар канали Navik MC навор биромад ки Navik MC дар меҳмонии офис бигем ё офиси Xeze 2020 бо намояндаҳои Xeze 2020 шахер Карлион шидагия ва ҳамин масъала, ҳамин батли шашбаяка масъала тарафҳоша ҳал мекардан ва дар уҷа нашод судиё гап рафт.
ай нафарҳои пешниҳодшуда дар ҳамун навор, яъне акай Слим, акай Лиро, акай Набот, Доди Худо, Барон ва ма пешниҳод шудем. 6 нафар пешниҳод шуда ай тарафи бачаҳако ва дар ҳамун навор дарҳол 2 нафара хат задан айдоварӣ. Якум Барона ки ба гуфти бачаҳои хезе агар Барона судя монанд вай бе ягон чуну чаро овозша дар хезе 20-20 медодай ва ин чиз барои бачаҳои хезе 20-20 намефорида, яъне ки типа тағагӣ намефора, барое ки аниқ медонистанд ки Барон овозша дар хезе 20-20 метия. яъне батли Шакуру Лилвест ва батлои дигаре ки дар соли 2016-17 гузаштагиаю Барон доварӣ кардагиаю бачаҳои хезе 20-20 иштирок кардагиянд, бачаҳои хезе 20-20 пешакӣ медонистанд ки Барон овозша дар ҳаваё метия. Ман нафаҳмидам ин короче яке айда ҳам биромадани гапай ки мақсад палёнӣ кардан ай гузаштаҳои худ ё ин ки бо подставид кардани Барон аст. дуюм довареро ки ай доварӣ хат задан ма будам, сабаб ба гуфтаи бачаҳои хезе 20-20 ба акао, яъне олдскул акай Слим, Лиро, Набот дар як қатор ба ма шиштана батла доварӣ кардан ва ё дар ягон хай западлоа ё ки ман намедонам, мақсад мо ёшем, мо нисбати ӯ акао ёшем ки дар бари ӯ бишнему ҳам хали чиза судид кунем. Мисол ва ё шояд дар ин чиз розӣ нашавам гуфта ай ҳамин сабаб мара хат задан. чӣ гуфтанем қабул ва шояд 90% ам прав бошен. ман худма ҳеҷ вақт ба қатори ӯ акао намемонам. раҳмат ки ҳами бори вазбина китфои ма фуроварден, яъне ман ҳамуқа желания надоштам ин батла судид карданда. не ки як чи гуфтанем ки соли 2018 батлери сол буд, бачаҳо шумо худтонам иштирок карда буден ва дар уҷа ма акай Слим кати хай агар ҳақ назар авоз мегӯяд не устодат буд, акай Слим кати иштагӣ доварӣ мекардем батлора. мезгарем ба дигар масъала. тасаввур мекунем ки боя бор дигар тасаввур мекунем ки батл шид дар батл масъалаи дигар ки мебира ва ки бой метиҳад пешакӣ, мисол прогноз. ба фикри ма ай и батл ҳар ду тараф ба ду ҳарфи ба ду калимае ки ба ҳарфи п сар мешава мебироянд. яъне бачаҳакои хезе 20-20 ба победаву позор мебироянд ва навик боша ба пиару поражени. чӣ ба ҳозир мефаҳмонам. маҳорати батлкунии бачаҳои хезе 20-20 ба ҳама маълум аст ва ягон ҷой ба ҷоиш нест ки ва ё уровни топ, мисол именно Тоҷикистонда ва даже бигем ай Тоҷикистон берунам маҳорате нишон метаҳанд ки мисол топови батлкунишон, плюс ки батл ба минус мешавад, толка версус нест, ба минусай ардалашай. короче бачаҳои хезе ба минус чихе кор мекунанд ва умуман як ба як кати бачаҳои хезе батл кардан чихе қиндай. бо дар уҷа ва ё 6 нафар мешаванд. ин ҳамин сабаби асосие ки ва ё мебаранд ва сабаби дигариш ки агар билет сақсимӣ ҳам шава 60 нафар ҳам бидоранд, 60 нафар мухлиси хезе, 6 нафар намояндаи хезе дар саҳна ва ё ӯ саҳнара хиёл мекунам титу пит мекунанд. позор чӣ ба позор, барое ки яка нуқтаи назари май 6-1 биромадан, 6-1 и тема буд, пешакӣ ҳам буд як чанд сол пеш. ва чӣ ба имина позорай, барое ки ман як чанд намояндаҳои худи хезе дар ҳамун вақт фаҳмида будам ҳамин гапа ки ай бай мо 6 кас бироем против ӯ одам, мақсад батл кунем, хали мо худ монда позволят намекунем, як ба як бикуна конечно мекунем. вале ина ин рӯз шояд барои хайпш, шояд барои раст хай намедонам барои чи 6-1 қабул кардан. ҳамин ҷаҳат ман ҳисоб мекунам ки 6-1 дар ягон намуди спорт торе намегира. ай тарафи дигари чиза нави ки мси якум худаш хост ва пешниҳодам амира кард. барои ҳамин нави ка гуфтанем додарҷон кинои вандам дуруғ аст. мерем дальши. чӣ ба навик ба поражения, яъне бой метава ӯ не ки пиар кати мебирояд. дар таърихи реп навик ҳамин чиза мемонад ки 6-1
شاید بعد این چیز دیگه خیلی چیز نشود 6 به 1 نشود هست 7 به 1 8 به 1 مقصد اون نمیشوند و همین 6 به 1 ایمینا بچهای خزه و نوی این چیز در تاریخی باتلی رپ توجیک میمونه باتل رپ توجیک باتلی رپ توجیک دا میمونه چی با بوی میتا مثال چخلی که شما میدونین و ما هم نوی کم میدونم نوی کم در باتل تیار کنیش کاری قینتره که پروتیف یک از چند خانه نویسوندن در کره او تکست ازیاد کردن در کره با پروتیف 6 نفر چه نویسوندن در کره او همه او تکست ازیاد کردن در کره او تکست ایادت نبروری باید در او باتل این یکم طرفی مسئله طرف دیگری مسئله که دولینیه که ای طرفی بچه های خزه میشه و همون طلپای خزه میشه شاید نوی خچه گم کنه و با میگم که اگر نرخ بلیت 100 و 800 زیاد شود در آمدن مخلصای نوی KMC محدودیت داره و بشه عموما مخلص که اگر شود محدود میشود این همین سبب و سبب اساسی برای چی نوی بوی میتا با فکر ما وقت باتلر در همون وقت خوشرو تیاری دیده میتونه که تشکیل کننده دیگه کس باشه یعنی در دوادوی تشکیل کنی همین چیز یگان ارگانیزاسیون دیگه میشه و او هوش و خیالش تو قدر باتل باشه ولی متاسفانه تشکیل کننده شد خیلی که ما میدونیم نوی خچه و اشتراکچی هم خچه و این پشتی دوادوی تشکیل کنی باتل یا که تیار کنی باتل خیلی مقصد برای همین سبب بوی میتا یا تکستر شایدش میبروه یا که خشرو تیاری نمیبینه یا کی یک گله سبب سببی چی با پیار برای که میگم که مقصد اساسی نوی کردن یعنی باتل این چیز در کانالی نوی KMC پیشی که بسیار میبره پراسموتروی بهت کلان میوره و با یگان در مدت 6 ماه نوی KMC گردی زبانهای مخلص طرفدارای رپ میگردونه خلاصه همه بود مقصد فکرای ما اویدی باتل 6 به 1 خلاصه اساس محترم تماشابین مخلص نوی KMC و خزه 2020 بچه های خزه 2020 این تنها فکرای ما بود و برای امی او سریوزنی قبولش نکنین برای که خیلی تجربه نشان داد باتل شوه نشوه هم بهانه‌اش به هر دی طرف به مخلصای هر دی طرف معقول میشوه و باری دیگر طرف میشوه و کسی هم داوری نکنه همون روز در هیئت داوری باشه و در کسی همون روز غالبیت نتیان خیال میکنم با مخلصای هر دو طرف فرق نداره خلاصه محترم تماشابینان مخلصای نوی KMC و خزه 2020 این تنها فکرای ما بود و هر اون چیزی که تا این روز برآمد همواره تحلیل کرده به شما رسانیدم فکرای شخصی ما بود و با دل نزدیک قبولش نکنین برای اینکه تجربه نشان داد که باتل شوه نشوه هم عیبی بهانه‌اش پیدا میشه مقصد برای مخلصای این طرف این گناهگاره برای مخلصای این طرف این گناهگار میشه خیلی که داورای همون روزه غالبیت در کسی نتیان یعنی چی در نویک و چی در خزه 2020 برای شما کومیر شما غالبه یعنی داور ناحق سودید میکنه همون روز این چیز بدگی های برای همی چی گفتنیم همه کسا انتظاری باتل 6 به 1 و برای ما را دستگیری کردن با یک بار دیگه تکرار میکنیم در سلکه زیر ویدیو بده در اومده رجیستراسیون میکنیم در 50 سوم ставка میکنیم و هر هفته در розыгрыши наушникои безпроводной соати ки раҳгарди у як гала чизои mp3 у mp3 ҳама чиша нишон мета у ва Samsung A71 ҳар ҳафта розыгрыш мешавад дро дар 50 сомон регистрация кӣ ва дар 1.80 коэффициент ставка кӣ хайр дӯстони азиз агар барномаи мо маъқултон шуда боша лайк комментария ва кӯшиш мекунем ки ай сипас тезтар ҳамхали барномаҳоро пешкаши шумо кунем хайр